Очкидан асар кар нигоҳ кун. Чикиданатон фақат акай дуир снимать. Камера механизм. Нигоҳ кун. Эй, я кам тарак чи бьёр? Помидор резак бьёр муслима. Ке хе. Вай. Он чикесе капан. Чӣ кардест як фирӯзабоно? Ман шакарой пиёлагӣ. Шакарой сумзадагӣ. Рафтам лаби об сумзада. Не. Қум задагӣ. Чой. Не. Чой. Рафтам лаби об сумзадагӣ. Чойник пури чой. Пиёла дар қум задагӣ. Ҳам хеле буда? Рафтам лаби об сумзадагӣ. Чойник пури чой. Пиёла дар қум задагӣ. ҷон? Чойник пури чой. Пиёла дар қум задагӣ. гап нест.